Келинчакҳои имрӯза келинша меомадиян ку, хуштомона оча мегуфтиян. Намуран ино акун. Дар давраи пеш хола мегуфтан, ҳама мегуфтан. Ҳозир оча. Очаҷон меган, соати 10 хоб мехезан ҷигарихто. То мехезан ки оча ҳавлиҳоя руфтай, говои подаҳай кадай. Ҳама майла, замона дигар шудай. Ҳоле ина гулдухтаро хам мебинам ки ҳама ҳусни ҳами асил да, чӣ хеле ки модар таваллуд кардагиай. Душанбе мери, бало задагиай. Хошошон ай худошон не, думи мор бари кашидагӣ. Миҷои пластмасса даги чиқ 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 мекунад. Келинчакҳои искусственный шидагия. Лавошон бутун мана куштаги апа. Хеле лава. Ҳар я лавай ту тупи дигара гаштан хеле кара. Ин чӣ лавай, ба худо. Хеле лав. Ин хеле. Худо накунад ягон лавғавса келин када берзун дар инҷа ку. Овай хомӯшака мӯрча ҷомада буромадан мегирад муҷа. А? Ақл надора охир. Ова мӯрча ақл надошта бошад, паша ақл надошта бошад. Лав чӣ хеле лав. Бо жвачка мехоҳам молбори кавшара кунам. Ин чӣ гапай? Бо бачаҳоям ҷигарихтаҳо. Ина. Ина мухлис ҳами лавғавсако будям. Чанд шайда гуфтам, бача кай зан мегири, баъзе бачаҳо чира, ака ягон лавғавсак ёбӣ. Ман гуфтам, ту касал мехоҳӣ лавош кард, ҳавли очита меравад ми. Бачаҳо, ҳавас ба лавғавсак накунӣ, вай проблема. Пулотон месӯзад, қалили метиҳен ку биста месӯзад барои Чима? дона. Ова пула метиҳ, вай тамошо карди меисти, вай намерасӣ. Раси мумкин фигураша гум мекунад. Барои аввал мегӯяд ки ҳар чӣ ки хостем нон мешавад, чизе худо хост ҳамон Ҳамон мешавад. мешавад. Барои вай як қарсак барои ҳусни гулдухтарои Хатлонзамин ҳалқаҷар мезанад.